Ассалому алейкум тамошобинони иззатманд. Нахустин барномаи милитсия хабар медиҳад дар соли 2023-ро бо таманнои он оғоз менамоем ки ҳарчи бештар милитсия дар иҷрои рисолати касби муваффақ ва минбари барнома дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон мусоидат намояд. Сароғоз ба сархати хабарҳои барномаи имрӯза таваҷҷӯҳ менамоем. Машғул шудан ба фолбинӣ сокини ноҳияи Ҷабор Расуловро ҷавобгар намуд. На карте смотрю, потом на фотографии смотрю, какая у него судьба. Вот этот человек как разошелся с женой. Оқибати хусумату бадбинӣ миёни Тағову Ҷиян дар Зафаробод ба ҷиноят анҷомид. Ронандаи бадфеъл талаботи бозрасиро итоат накарда ӯро пахш кард. нафаре ки 3 сол дар ҷустуҷӯ қарор дошт, даст ба ҷинояти нашъаҷалобӣ зада ба даст афтод. сохтакории ҳуҷҷат ҷиноят аст. боздошти ронанда бо шаҳодатномаи ронандагии қалбакӣ дар шаҳри Конибодом. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо аз фаъолияти милитсияи суғд дар барномаи милитсия хабар медиҳад.